дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон рӯзи 25 август дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Рудакӣ омодагии худро барои дидори рафиқона бо тими миллии Ӯзбекистон, ки рӯзи 3 сентябр дар шаҳри Тошканд баргузор мешавад, оғоз намуд. Сармураввии тими миллии Тоҷикистон Усмон Тошев 24 бозингарро ба ҳайат ҷалб намудааст, ки аз он 3 дарвозабон, 7 ҳимоятгар, 9 ним ҳимоятгар ва 5 ҳамлагар иборат мебошанд. муҳофизатгари тими миллии кишвар ва дастаи бунёдкори Тошканд Давронҷон Эргашев, ки дар ихтиёри клуби худ қарор дорад, ба тими миллӣ аллакай дар Тошканд мепайвандад. дар ҳамин раванд дарвозабони Истиқлоли Душанбе Рустам Ятимов, ки дар бозии дӯстона бо тими миллии Малайзия моҳи ноябри соли гузашта корти сурх гирифтааст, тибқи муқаррароти Федератсияи байналмилалии футбол дар бозӣ бо Ӯзбекистон ба майдон баромада наметавонад. бо вуҷуди он Рустам ба тамринҳои дастаҷамъӣ ҷалб шудааст. ҳайати дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон чунин аст: дарвозабонҳо Рустам Ятимов Истиқлол, Шоҳрух Қирғизбоев Локомотив Помир, Қурбоналӣ Бобоев Куктош; ҳимоятгарон Аҳтам Назаров Искандар Ҷалилов Табрези Давлатмир, Зоир Ҷурабоев ҳама Истиқлол; Манучер Сафаров Локомотив Помир, Хуршед Бегназаров Алишер Баротов ҳарду Хуҷанд; ним ҳимоятгарон Алишер Ҷалилов Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Паншанбе Муҳаммадҷон Раҳимов ҳама Истиқлол; Илҳом Баротов Истаравшан, Умарҷон Шарипов Хатлон, Шарафҷон Солеҳов Файзканд; Комрон Турсунов Моҳун Багун Ҳиндустон; Хуршед Абдуллоев Душанбе 83, Манучер Ҷалилов Шеридӣ Бобоев ҳарду аз Истиқлол; Ҷаҳонгир Эргашев Дилшод Бозоров Тоҳир Маладӯстов ҳама аз Хуҷанд. ёдовар мешавем, ки тими миллии кишвар омодагии худро барои бозии рафиқона бо якачини Ӯзбекистон рӯзи 25 август оғоз намуда, он то рӯзҳои сафар ба шаҳри Тошканд идома хоҳад кард. 24 нафар озадамо ҷамъшудагӣ, бо як нафар мо ба Даврон Эргашев то Ӯзбекистон ба дамо қатъӣ мешуд муокатӣ, лекин оза ҳамин бачаҳо ба ҳамин майдони бисёр хуб ба мо тамриннома гузарондашем. Як тарафаш ки тамриннома сар шуд, ин бисёр хуб шуд. Бо футбол сар кардем, бо ҳамин мо хурсанд. ҳамин Ӯзбекистона бозиаш ба тайёр кардашем, лекин ҳамин аз боли бозои Ӯзбекистон бо ҳамин тамрино барибир асосии ҳамон бозомо ба мо тайёргарӣ мебинем. ҳамон мақсадомо ки ҳамон асосии бозомо ба мо нақс форма ба нақс бозӣ кардӣ бем. бози ҳама дунё ҳамхелӣ, ҳама бозӣ надорад. Ин конечно барои футболистҳо безеб аст, тем более барои сборна ки мо кам ҷамъ мешем. Хай нахози нақс шеста ки хайрат ки на бозӣ мондан, оз мо бозӣ мекунем, хеле хуб мешад. аз ин бозӣ бо дастаи Ӯзбекистон чиро интизор ҳастед? ғалаба якумаш мо ҳама вақт мехоҳем ки бирем якум